Чорбоғи боло арча баландае, чорбоғи боло арча баландае, лабони бобой Барфиҷон набот қандай, лабони сини гуричкаҷон набот қандай. Чорбоғи боло арчабек баландае, чорбоғи боло арчабек баландае. Некам тарбия мекунем мешида. Ов медодаи меҳнат мекунӣ, гирша меканда мешида. Коре набуда нашава. И бача, и ошнои ма да и тай арча чӣ хӯрдеста боша? Я чӣ ба маза хӯрд, кумая бипурсим, чӣ мехӯрда боша иҷа? Салом алайкум. Салом алайкум. Ака чӣ хелӣ? Раҳмат, раҳмат. Саломатиё хуб? Ҷак да шиштани, а? И бача, ту чӣ хӯрдастӣ? Ангур, ангур. Ту биёмоне? А мардаги арча читари ангурай? Арча ба ангур пайванд айш бидаро? Дора ангури? Ангур дора. Э, ҷураҷон, гӯш кун, ман як ҷо меҳмонӣ рафтаистам. Мумкин ама як шак бигирим, даст холӣ нарам. Я сатил бишака бидаро. Ширмало. Айш бидаро. Ай намиса ака? Ангур кишмиша, кишмиш. О, майли, майли. Бача! Бигир! Я бародар! Я биги хӯрдам, э? Э, и пури замбур будай ку? Чашмагази! Э, ака! Ой, замбуро мара хӯрдам! Чӣ да траи чӣ намегам? Охе, бародар! Ҳа? Кум саг соҳибша газида буд. Чӣ? Қобчора валиан дар иҷа мондан. Хай ё пору бай. Духтари хола шуд, ё пору бай, хеле пору мекунем, дар иҷа гил мекунем. Фаҳмидӣ, ин иҷода баъд сабатон мешава, помидор мешава, бодринг, клубник, тамом мечи, тарбуз, харбуза, иҷа ҳама чӣ мешава, фаҳмидӣ? Арча мешонем, писта мешонем, ҳа? Иҷа чӣ охи? Иҷа парник, ҳане мебинӣ, ира ман хитой заказ кардагим. Прямо ман хитой заказ кардагим, сарник. Ин иҷоро нигаҳ, дидӣ? Шлангора дидистаи? Ҳар я метри пул меша, меҳната, мефаҳмӣ меҳнат. Иҷа об меояд, хеле ток меояд, бо лечебный мегӯянд, ё капел-папел мемонед шумо, да? Иҷа шумо кор мекунед, охи, а? Хеле кор мекунед, иҷа ман замначальникум, э? Замначальник. Ба чӣ хеле ойлук мегирӣ, як маош чӣ? Иҷа рӯзи кори ман 40 000 сомона. Рӯзи корим 40 000, 50 000, хай агар мақсад ягон пешравӣ кунем 60 000 сомон. Хеле пуло мегирем, да? Ина нигоҳ кун, иҷаро иҷора қанғазак зада нига коргаро ирос. Ҳоли ай пага ҳамаш биеҷа шатакашон мекунам. Ойлика мегирам, аҳамият метан, дидӣ? Бача хушрӯ, ба шумо арӯс доред? Арӯс? Рости гап, я арӯс доштум. Я арӯс доштум, ҳамин бисёр нозу бозор кард. Сириш кардам, ҳоли хору зор шудай. Хору зор шудаам, хеле чӣ хел бугум, да? Гирия мекунад ки дубора хатима шинос шава, ки ман гуфтум, гуфти урусо ки уже дер кардагӣ. Ҳамин ношорги банда сириш кардам, тамом. Сириш кардам. Ҳоли ҳамин худам ба худам хулоса бароварсам, мегӯм ки я арӯс ёфтан дар кор, ки ҳамун арӯс вафодор бимонад. Ба чӣ хеле арӯс мегирен, ака? Чӣ хеле Ягон арӯсе ки хаям, чӣ хел бугум? Хеле бу, ман нигаҳ кун, хуён. Не, аки ягон арӯсе ки чӣ хел бугум, да? Ҳам хел духтари дилкаш бошад, духтари вафодор бошад. Ҳа, ба гуфти шумо ман дилкаш нестам? Не, ман дар бораи шумо гап назестам. Мақсад хаям духтаро аввал дар ҳов меган, ба охирон дар гов мешавад. Чӣ хел бугум, да, корра ҷазир мекунад. Не, хаята ишқати гап зох ки корра ҷазир накунад. Ҳамра мегӯм ки шумо не ки ҷазиркун да монанд нестӣ, на? Шумо хеле ягон ҳақзида надорӣ охи? Не, не. Ягон духтар дар рости гап бовариам нест, ё хайр дига чӣ кор мекунӣ? Бачак хушрӯ, мегӯ номерои ман намегирӣ? Номерота? Хай аки мақсад мегӯянд ки шайтон номед банда доме, хай ба ҳар ҳол номерота ҳамида нависондам, ё фарқ чи. Як ягон вақт лозим шид, як шид ба занг кун мезанем. Инама, номерои. Вау, номерои золотоя. Гап нест. Чӣ бинависам шаб? Чизе менависи хел? Гап нест. Чуҷа индокш менависа мешава? Ана, кора бину, бора бубин. Ман ҳамёра 100 бор мегӯям, ёра, яъне ман монин ҳаммара дар инҷа ба барвақти партиян рафтиян. Ҳоли мо саҳар рӯз шаб ба ма қатиён медонем чӣ хел гап занам. Инаятш дар ҳамин ҷаб да. Эй, ҷа биё. Эй, баҷуша, баҷуша, ҷа. Эй, баҷуша. Чӣ ба баҷуша? Эй, баҷуша. Раиси мо, раиси мо, баҷуша, баҷуша, баҷуша. Уф, одам раисиш баҷо мешавад. Ман раис баҷо намешавам. Ҳоли раис тира қатӣ ма бибина ку. Номрои туро аз дасти ман мегирад. Озод бихезанам хеле вақте ки инсон вақте ки варзиш мешавад. Фаҳмидӣ? Инсонам хеле метавонӣ ки хеле вардорем ҷамонем. Фаҳмидӣ? Ҳам хеле варзиш барои саломатӣ гуфтагӣ, барои чи одамо пресс мезананд, хеле мезананд, барои чи мезананд. Машқ ёд гирифтан накун. Лаба биё, биё. Ассалом. Салом алейкум. Созер акаҷон. Раҳмат, раҳмат. Акаҷон, ҳамин мада як устоди варзиш дар кора. Ами хита бисёр таъриф карданда, барои ҳамин пеши худат омада. Саломат бошӣ. Мехоҳам ки намия устод душ мекунем, хеле мара машқ нишон бута. Неми хеле айнами нук пом по нами ҳама ҷо мешхуд пресс чандан, хеле пресс. Неми хеле бақапанма ку, неми хеле рост бихезам. Неми хеле ягон ҷо мешкуд наҷунбада ҳами пом. Фаҳмидӣ? Ҳа, шумо мақсад мехоҳед ки ба пушт хоб бошед, аз пушти сартон вардро ҳама пресс бошад, рост ранги тахта бихезед. Неми хеле пресс бошум да. Ягон ҷо пот хеле хеле нашавад. Не, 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 нашавад. Гӯш ки мана. Ина роҳаш осоне. Фақат чизе ки гуфтам ҳамон корро мекунӣ, фаҳмидӣ? Рафтем, биё ҷа. Устод? Лаба. И хел мекунем, баъд чӣ мешавад? Ман тура таи барф мекунам, фаҳмидӣ? Саҳар пагоҳ мемкунем, хеле шох шуда мевардонем, то озод мехезӣ. Чӣ?